салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. ана як тӯҳфаи дигар аз номи Реал Мадрид ва Барселона дар аввали соли 2025 дар Арабистони Саудӣ рақобатҳои даври нимниҳоии Суперҷоми Испания сипарӣ мешавад. 2 рӯз пеш Барселона Атлетик Билбаоро шикаст дода ба финал баромада буд ва дирӯз Реал Мадрид тими Малёркаро бо ҳисоби 3-0 дучори бохт кард. дар қисми аввал рости гап ман дар иҷрои бозингарони шоҳона як бозии берангу нур тамошо кардам, аммо дар қисми дуюм воқеан кор дигар шуд. дар натиҷаи зарбашапакҳои сафедпӯшҳо дар ниҳоят Ҷуд Беллингем гол зад ва меҳмони асосиро дар минбари майдон хурсанд кард. пеш аз бозӣ Карим Бензема ба назди собиқ ҳамдастаҳои худ омада салому алейк карду аз минбари майдон як бор дигар бозии собиқ дастаашро тамошо намуд. Родриго низ дар рӯзи 24-солагӣ, яъне дар рӯзи зодрӯзи худ голи сеюми Реалро ба самар расонид ва аз тарафи ҳарифон 2 дақиқа пеш аз ин гол Мартин Валент низ бо автоголи бразилиро табрик карда буд. Винисиус Жуниор бошад дар ин бозӣ тамоман кори дигар дошт. ҳама агар аспу мошинсавориро ёд гиранд, ӯ тамоман дар ин масъала таъми дигар доштааст. хулоси калони калон, Реал дар 8 бозии охир 7 ғалабаву 1 мусовӣ дорад. ягона мусовӣ муқобили Райо Валекано буд. дигар дар бозиҳои Ла Лига, Лигаи Чемпионҳо, ҷоми байниқитъавӣ, ҷоми Испания ва инак Суперҷоми Испания ғалаба ба даст меорад. гуфтанияд ки акнун дар бозии нуҳум аз Барселона шикаст мехӯрад, хестед ки рост гуфтед. орзуи Эшли Янги дастон амалӣ нашуд. дирӯз дастаҳои Питерборо Юнайтед ва Эвертон дар доираи рақобатҳои ҷоми Англия ба ҳам омаданд ва писари сер Алекс Фергюсон ки сармураббии дастаи Питерборо аст, писари Эшли Янг Тайлер Янгро аз курсии эҳтиётӣ ба майдон набаровард. Эшли Янг феълан бозингари дастаи Эвертон аст ва чанде пеш дар саҳифаи худ изҳор карда буд ки охирин орзуяш дар майдони футбол ин муқобили писараш Тайлер бозӣ кардан аст. аз ин рӯ имконияти беҳтарин буд ки шаби гузашта мухлисони футболбоз ин бархурди ормониро тамошо намоянд, аммо сармураббии Питерборо якравӣ карду писари ӯро ба майдон набаровард. хулас дастаи Эвертон билохира бо ҳисоби 2-0 ғалаба кард, вале орзу амалӣ нашуд. дар он ҷоҳо ин орзу аст, аммо дар мо чунин мешуд. баъзеҳо мегуфтанд писаронро ҳама бадхоҳи падар мебинанд. дар Барселона як одати қадимӣ аст ки ҳар касеро зиёд таъриф кунанд, соли дигар ё дар курсии эҳтиётӣ мешинад ё ба дастаи дигар рафта ҳамун хел нест мешавад меравад. соли гузашта Роналд Араухоро сутуни Барселона унвон медоданд. имсол ин вазифаро Кубарси гуфтани як ҷавон иҷро мекунаду Араухоро баъд як соли зӯрӣ ба серияи А гусел мекунанд. расонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки ҳимоятгари мазкур ин ҳафта тариқи иҷора ба Ювентус меравад. иттилоъ доданд ки аллакай Араухо ба наздикӣ аз муоинаи тиббӣ мегузарад ва ҳафтаи оянда бо Ювентус шартнома мекунад. баъди осеби андаке тӯлонӣ раҳбарияти бошгоҳ дигар ба ӯ бовар надоранд ки мисли қабл бозӣ кардан метавонад. аз ин рӯ муносибат аллакай миёни онҳо сард шудааст ва худи уругваӣ низ ба ҳамдастаҳояш гуфтааст ки хеле зиёд мехоҳад аз тими каталонӣ биравад. футболбоз худро дар ин вазъият ба қавле сухтагӣ ҳис мекунад ва тамоман дар даста боқӣ монданӣ нест. ана ҳамин хел қиссаи Роналд Араухои як мавсим дастон дар силсилафилми Барселона эҳёшуда хотима меёбад. 24 сол пайҳам гол мезанад. шумо ёбед ки ин нафар ки аст? бале, вақте гап сари голу голбозӣ меравад, ҳатман пеши назар нафаре пайдо мешавад ки ин вазифаро аз ҳама зуд иҷро мекунад. Криштиану аввалин бозии соли 2025 худро боз ҳам бо гол оғоз кард. ин дар даври 14-уми пролигаи Арабистони Саудӣ ба миён омад, вақте ки дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Уҳдуд миёни худ рақобат мекарданд. дастаи Ал-Наср дар ин дидор ғалаба ба даст овард ва Криштиану Роналду ба рекорди дигари таърихӣ даст ёфт. ӯ дар ин бозӣ тариқи пеналти гол зад ва ягона бозингаре дар таърих гардид ки 24 сол шуд пайҳам гол мезанад. нобиғаи Португалӣ аз соли 2002 дар майдони футболи профессионалӣ аст ва дар ин миён нашудааст маротибае ки ягон солеро ӯ бидуни задани гол хотима дода бошад. дар ин баробар бо ин ӯ 917-умин голи худро ба қайд гирифт ки то ҳадафи асосӣ рақами 1000 ҳамаги 83 голи дигар боқӣ мондааст. чӣ андеша доред? метавонад ин корро карда?
Дани Олмо дар ниҳоят муваққатан баъди ҳалномаи судӣ ҳамчун бозингари расмии дастаи Барселона сабти ном шуд. Ин дар ҳоле ба миён омад, ки тими каталонӣ ҳамроҳ бо президенти он Жоан Лапорта ва худи футболбозони ба истилоҳ проблемавӣ Дани Олмо ва Пау Виктор ба Арабистони Саудӣ барои баргузории мусобиқаи суперҷоми Испания рафта буданд. Онҳо ҳалномаи судиро дар ҳамон ҷо шуниданд ва аз хурсандӣ чандин наворҳое аз истиқболи Жоан Лапорта дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид. яке аз чунин наворҳои баҳсбарангез ин дар минбари майдони Шоҳ Абдулло бо садои баланд садо додани суханҳои таҳқиромези Лапорта ба эҳтимол ба суроғаи раҳбарияти Ла Лига ва Федератсияи футболи шоҳигарии Испания мебошад. онҷо Лапорта бо садои баланд мегӯяд, ки ҳаромзодаҳои беҳаё. акнун ин сухан дар фазои Федератсияи футболи шоҳигарии Испания ва Ла Лига сару садоҳои зиёде ба миён овард ва ҳатто мегӯянд миёни раҳбарият мавзӯи аз вазифа барканор кардани президенти Барса муҳокима мешавад. онҳо иддао доранд, ки ин амали Лапорта ба қазияи собиқ раҳбари Федератсияи футболи Испания Луис Рубиалес шабоҳат дорад. ҳамон нафаре, ки баъди финали ҷоми ҷаҳон миёни занон ба хотири рафтори ғайриахлоқии худ бар зидди як футболбоздани мунтахаб аз кор маҳрум карда шуд. гуфта мешавад, ки суханҳои Лапорта агар ба суроғаи раҳбарияти ниҳодҳои футболии Испания равона шуда бошад, пас ӯро маҳрум шудан аз вазифа таҳдид мекунад. бечораҳо ба як азоб аз Дани Олмо халос шуданд, боз дар ин хел мушкилӣ афтиданд. камбағалро дар болои шутур саг газидааст. ман фикр мекардам Ҳарри Магуайр фақат дар майдони футбол бебарор аст, ки не, дар берун ҳам мушкилиҳояш зиёд будааст. ҳамин гуна хабар баромад, ки Ҳарри Магуайрро ба хотири аз ҳад зиёд баланд кардани суръати мошин дар роҳ 56 рӯз аз ҳаққи рондани автомобил дар Англия маҳрум карданд. баъдии кор дар он аст, ки Магуайр қоидаи ҳаракати роҳро соли гузашта вайрон кардааст, вале қарор нисбати ӯ рӯзи гузашта бароварда шуд. дар ин баробар Ҳарри Магуайр аз ҷониби маҳкумоти ҳифзи ҳуқуқ маблағи 666 фунт стерлинг ҷарима карда шуд. акнун ӯро мебояд муддати 56 рӯз тавассути нақлиёти ҷамъиятӣ ба тамрин равад. ин метавонад ба ҳаёти шахсии ӯ андаке хатарнок бошад. он иштибоҳое, ки футболбози мазкур мекунад, боварӣ доранд мухлисони девҳои сурх бинанд, вазъияташро безеб мекунанд. Реал Мадрид як трансфери аҷиб кард. онҳо аз дастаи ҷавонони Леганес ё худ Леганес Б футболбози ҷавоне бо номи Ламин Фати хариданд. ду бозингари Барса дар сурати як нафар. қаблан хабарҳо пайдо шуда буд, ки Реал чандин вақт аст бозиҳои футболбози мазкурро пайгирӣ мекунанд ва инак фурсат пайдо шуда ӯро ба даста оварданд. Ламин Фати 18-сола бо нархи 100,000 евро аз Леганес Б харидорӣ карда шуд ва феълан ба ҳайати дастаи дуюми шоҳона, яъне Кастильо ҷалб гардидааст. Барселона дар ҳайати худ бо чунин ному насаби бозингари нави Реал ду футболбоз дорад, яке Ламин Ямал ва дигаре Ансу Фати. акнун дар Реал Ламин Фати бозӣ мекунад. соли гузашта низ чунин иттифоқ дар авзанаи трансферӣ ба миён омада буд. ҳамагӣ баъди чанд рӯзи Мбапперо харидорӣ кардани Реал, Барселона футболбозе бо номи Мбаке харида буд. ба ҳамин ҳодисаҳои монандро дар мо мегӯянд: чӣ аз рӯи ман мегирӣ? Шон Дайчи бечораро ҳамагӣ 3 соат пеш аз бозии Эвертон бо Питерборо ба истеъфо равон карданд. яке аз номдортарин мураббиҳо дар футболи англисӣ бо дастаи Эвертон муваффақ нашуд. дафтари матбуотии дастаи Эвертон аз барканории сармураббӣ Шон Дайч расман хабар дод. ёварони мураббӣ Ян Воган, Стив Стоун, Марк Ховард ва Билли Мерсер низ аз даста рафтанд. ҷолиб он аст, ки бошгоҳ ин хабарро 3 соат пеш аз оғози бозӣ бо Питерборо Юнайтед дар даври сеюми ҷоми Англия нашр кард. дар ин бозӣ Эвертон бо ҳисоби 2-0 ғолиб омад. гуфта мешавад, ки сармураббии тими наврасони то 18-сола Лейтон Бейнс ва капитани бошгоҳ Симус Коулман муваққатан раҳбарии дастаи асосиро бар уҳда мегиранд. қобили зикр аст, ки Эвертон пас аз 19 бозӣ дар Премер-лига бо 17 имтиёз дар ҷои 16-ум аст. Дайчи 53-сола 3 январи соли 2023 сармураббии Эвертон интихоб шуда, шартномаи 2.5-сола ба имзо расонида буд. раҳбарияти тими Эвертон талош доранд, ки мутахассиси португалӣ Жозе Мауриньо ба даста ҳамчун сармураббӣ ба кор ҷалб шавад.
сармураббии дастаи Реал Мадрид Карло Анчелотти дар бораи бозии ниҳоии Суперҷоми Испания бо Барселона изҳори назар кард. Эл Классико дар вақтҳои охир ҳамеша пешгӯинашаванда буд. Вохӯриҳое буданд ки мо ба осонӣ ғалаба кардем, боз вохӯриҳое ҳам буданд ки онҳо моро ба осонӣ шикаст доданд. Бозиҳои мушкил низ дар ин миён буданд. Финал чӣ гуна хоҳад буд? Тасаввур кардан душвор аст, аммо ҷолиб хоҳад буд, зеро дар майдон истеъдодҳои зиёде хоҳанд буд. ман намедонам ки ҳама чиз чӣ гуна мешавад. мо кӯшиш хоҳем кард ки Барселонаро шикаст диҳем. иқтибос меорад суханҳои Анчелоттиро дафтари матбуотии бошгоҳи шоҳона. вохӯрии финалӣ миёни дастаҳо рӯзи 12 январ дар Арабистони Саудӣ баргузор мешавад. ёдовар шудан он қадар хуб несту, лекин дар охирин рақобат Барселона Реалро бо ҳисоби 4-0 шикаст дода буд. охирин бозии дастаҳо дар финали Суперҷоми Испания моҳи январи соли 2024 ба фоидаи Реал Мадрид бо ҳисоби 4-1 анҷом ёфта буд. инашро мухлисони Барса гӯё ки ёд надоранд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.